дар аввал ҳар кор душворӣ дорад. барои ҳамин дарҳол дилмондаву хаста нашавед. пастиҳоро дидем, сардиҳоро дидем, гуруснагиҳоро дидем, бар зами ҳамааш тоқат кардем. ва бар зами ҳамаи ин мо аз ибодат дур набудем. доимо бо ёди худо будем. дигаронро гӯш накунед, аз пайи худатон бишавед, таваккалӣ бишавед. худованд чунинро дӯст медорад. ба ҳар коре ки ҳиммат баста гардад, агар хоре бувад гулдаста гардад. бархезед аз ҷой ва дунболи кор бишавед.